мо боварӣ дорем ки ҳар як тоҷике ки дар шаҳри санкт петербург аст орзуи ба ватан баргаштанро дорад. ширкати Somon Trade ба шумо ин имкониятро дода метавонад. Somon Trade муддати 10 сол аст ки дар шаҳри санкт петербург ба фурӯши чиптаҳои ҳавопаймо машғул аст. айни ҳол бошад дукони чиптафурӯшии навро таъсис додаанд ки дар он ҷо шумо метавонед чиптаҳои ҳавопайморо бо нархи бениҳоят арзон дастрас намоед. барои донишҷӯён бошад тахфиф карда мешавад. суроғаро шумо дар экранҳои худ дида истодаед. барои маълумотҳои иловагӣ ба рақамҳои 493 5060 занг занед. Somon Trade, фурӯши чиптаҳои арзон дар шаҳри Санкт Петербург.